ассалому алейкум дӯстони азиз. Барои шумо, барои занҳое ки бекор дар хона нишастанд, мехоҳанд бо ягон кор машғул шаванд, зиндагиро пеш баранд бо иҷозати шавҳари худ, ки мехоҳанд шавҳарашон мондагианд ки ягон ҷода кор карда тонен кор кунен. барои онҳо пешкаш мекунам як кори беҳтаринае ки на танҳо занҳои хонашин метонанд ки занҳои коригарам кор кунанд. то ҳозира ҳастанд ки ҳамеха занҳо кор кардистиянд. ҳам дузаандаи кора када метонад, ҳам пазаандаш, ҳам коркуни давлатиш ҳами 2 соат вақти худро сарф карда кор мекунанд. як коре ҳаст ки вақти муайян надорад. кадом вақте ки бекор шуди ҳамон вақт метавонӣ ки кора пеш барӣ ва тамоми маҳсулотҳое ки мехоҳӣ бо нархи арзон бигирӣ барои худат кор мекунӣ. скидкаҳои калон дора ва падаргоҳҳои бениҳоят нағз барои шумо пешкаш кардагианд. дар группаҳошон наставникҳои беҳтарин барои шумо розыгришо ташкил кардагианд. пешниҳод мекунанд барои шумо ки шумо то ки ҳавасманд шавен кора пеш барен. ба ҳамин номеро ки дар рӯи экран аст нависем. беҳтарин наставникан, чон ба қуллаҳои баланд расидагианд, коригарошона ёрдам мекунанд. шумо ҳам метавонед ки ба ё муроҷиат кунед. шумода ҳамаша ба осонӣ мефаҳмонанд. регистратсия ва обучения ҳамаш бесплатния, ба осонӣ тарзи кор карданро мефаҳмонанд. шумо ҳам метавонед кор кунед. дӯстони азиз, ҳеҷ вақт шансро аз даст натиҳен. ин шансҳо пеш вақт набуд. ҳозир ки ҳаст, занҳо кӯшиш кардастиянд ки аз маоши худ, аз меҳнати худ зиндагиро бо дигаргун созанд, муҳтоҷи ягон кас нашаванд. танҳо кӯшиш кардан дар кора. нависем, бетараф набошен. маоши хуб 21 рӯз пас маош дода мешавад. ин аз худтон вобастаи вақте ки шавқа ҳаваси бисёр дошта бошен, кӯшиш кунед, метонен кора пеш бурда. ҳеҷ вақт дилшикаста нашавен. гапи ҳар каса гӯш накунен. кадом мега наметонен, намешавад. ҳар каса аз худаш вобастае. шумо як бор рисковат кунед, шумо ҳам як бор кор кунед, баъд результатша мебинед. боз доруҳои нағз дорам барои фарбешавӣ, барои харобшавӣ, витаминҳои нағз барои кӯдако харидорӣ мекунед бо нархи арзон. вақте ки коригари ҳамин компания мешавед, номерашон дар рӯи экрана нависен, занг занен, дар тамос бошед. дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. рӯзи хуш бароятон таманно дорам. барои шумо тарзи тайёр намудани бисквит, торти бисквит кардистам ва ҳозирашда аввал барои шумо тарзи тайёр намудани бисквит ба мо чӣ лозимае, чанд қадар ҳамашама барои шумо чен кардагим бо қошуқ ки шумо тонен ҳатман тайёр кунем барои оилаи худтон. дӯстони азиз, барои як зодрӯза, барои як ҷамъомада, як маърака ва тӯйда шумо метонен аз ҳамин тор тайёр кунед. ва дӯстони азиз, сар мешава 5 дона тухм, 12 қошуқ шакар, 8 қошуқ пур ба пур орд, 1 қошуқча разрыхлитель ва 3 қошуқ пур ба пур какао. тамом. камтар намак дар сафеди тухм меандозем, бо миксер лат мезанем то сафед шуданша. вақти сафед шуданам хеле сахт меша, ранги бизе бори тайёр мекунем ку този тамошо кунен. анам хеле сахта ки хушрӯ мешава. баъд оҳиста якм зарди тухмро ҳамроҳ мекунем. баъд сухои ингредиенти меган чизҳои ями какао ва разрыхлителя, моддаи ковокунандаи барои пухтупаз ҳамроҳ мекунем, омехта мекунем якҷоя ва бо элакча бехта меандозем ки дарунашда хушрӯ, мулоими осон шава кофтанаш. мо ҳамиҷа як кора осон барои чӣ мекунем ки як бор миксер мезанем, тухм зардиш тезда аралаш меша дар скорости паст. нами як бор мезанем, тамом. бисёри бад намезанем ки объёми ҳамин тухм паст нашавад. тамом. давомша бо ҳамин хелапатка кофтан мегирем оҳиста оҳиста, то ки объёми ҳамин тухм нашина. инам хе дӯстони азиз, какаои ма какаои килоакия, турецкий какао аз тоҷикистон овардам. дар тоҷикистон мефурӯшанд, кило 6 сомонай. дар 10 сомон 20 сомон мегирем. сабукай хела бисёр мешавад. ма каме гирифтам овардам.
бисёри бад наовардам ба пачкааки какаои турецкӣ гирифтум овардам. Ай ҳамин намудои кенбори иншоалло дар вақти тайёркунӣ ягон ширинӣ дигар боша нишон метим ҳатман. Беҳад какаои нағзай. Какаои турецкӣ дар ҷои якмай дар ҳами пухтапази ки худ мо шириниҳои шоколадӣ мепазем. Мада ҳами писандай ба дар ҳарорати 170 градус мепазем, дар мобайн мемонем. Ба дӯстони азиз як чизи дига гуфтанӣ будам. Бинед 20 сантиметрай ҳами калон метова дар видео, лекин дар асл 20 сантиметрай. Ма размери ҳами диаметри кальцора гуфтестам. Ма 20 сантиметр тоғри кардагиам бо 5 дона тухм. Як торти на он қадар калони бадай ба 3 қаба тақсимш мекунем. Баъди пухтан духовкада 40 дақиқада мепаза 170 градус. Аввал монен гарм шава духовка. Вақти гарм шуд дар ҳарорати баланд монен. Баъди ки монден пухтан гирифт, сразу паст кунен 170 да бумонен 170 градус да майда када мепаза хушрӯ. Ба дӯстони азиз ай ҳами кальцие ки озима мепазам бигирен, у қадар қимат нестай. Дар бисёр магазино дида мешава. Якта гирен шумо да басай тамоми намуди размери торт барои ягон зодрӯз хали бароҳатай пухтанаш. Ай ҳами харидорӣ кунед. Бо тухми камам пухта метонед. Иҷада дӯстони азиз креми нав ма гирифтам. Якум бор ай випа гирифтам. Беҳад таърифаш мекардан. Ма бисёр вақт белария мегирифтам. И дафъа хостам ай ҳами випа гирам. маззаш аҷоиб хушрӯ будай. 300 грамм дар як ҳами торти майдаҳа кифояҳа. Як ҳами випаки калон ҳами крема мегирем. 3-4 та торта мебара. Агар ки тортҳои майда боша, агар торти калон боша 2 та торта мебара. 300 грамм да якта вақте ки задем сахт шуд ба миксер. баъди сахт шудан як қутии сугушони молоко ҳамроҳ мекунем. Тамом. Дига ҳеҷ ҳамроҳ намекунем. Крем худаш ранги мороженый мешавад. Сахтаки хушрӯ мешавад. ҳам барои гулмонӣ мешавад, ҳам барои даруни торда. мо аввал ами холодильник да мемонем. Иҷоша нагуфтам дӯстони азиз. Вақте ки аз даруни кальцо гирифтем, аз қолабаки торт гирифтем, гармогарм, уқа хунуки нашуда да пишевой пакет фарқ надорад да чӣ намуд пакет боша. ма пишевой да печондум, мондум дар морозилник истод. Аслан мешава шаб тайёр кунен дар холодильник монен. Меиста то саҳара. Ма саросима будам, дар морозилник мондум. 1-2 соат истод. ҳам хунукаки сахтак шуд. барои буридан ҳамихе рости хушрӯ осон мебурем. И як роҳи бо як лайфхакай барои буридани рост. Вақте ки нав пухтагӣ боша, ҳам молоимай, ҳам гармай, каҷала буриданаш мумкинай. И як лайфхак меша, ҳам бо роҳи осон морозилник да мемонен, ҳам камта сахтаки хунукак меша. 3 қабат хушрӯ мебурен. баъд ма сугушони молоко да оби гарм ҳамроҳ кардам барои ҳамаи пропиткаш. Беҳад бисёр мекунем барое ки шоколад мира ҳамаи бисёр карданаш нағзае ки питаться мекуна, мокрӣ мешава, ҳамаи влажни бори мешада, тарак мешава. Мокри пирог мегаҳам ку анамихел ҳария ҳаму бисквиташ мокрӣ меша, беҳад хушрӯ мебиёя. ҳами торт сочнӣ мешавад, мулоим бо меша. худаш мулоимакай бисквити аҷоибот хушрӯай. бо рецептша описанида менависам. бинен ба ҳамин рецепт тайёр кунен. шумо дар листи калон накунен. агар листи калони 4-кунҷаи духовкара худаш да карданӣ бошен, ба 5 дона тухм баланд дам намекуна дӯстони азиз. иша ба назар гирен. вақти 8 та тухм қатӣ карден, ба дами хушрӯ мекуна. шумо метонен аз мобайн 2 тақсим кунен, боло ба боло монен, як торти хушрӯ мешавад. агар ки хостен ки торт беҳад бо калон боша, 2 та 8 тухма тайёр мекунен, 16 тухма мешавад. ё 2 та 7 тухма. 2 та торт, 2 та бисквит, як торти калон мешавад. ина мехел дӯстони азиз, ана мехел тоғрӣ мекунем, виравният мекунем, торта рост мекунем. камтарша ба русӣ мегӯм, барое ки ба забони адабии худмон агар ҳар якта ира мо гап занем, баъзеҳо намефаҳманд. лаҳҷавӣ қатъи омӯхта шудагиянд. барои ҳамин дӯстони азиз ман кӯшиш мекунам ки ҳамин шумо да сода када фаҳмонда бутонам. ман ҳамин мақсада дорам.
анами глазуре ки ма харидам беҳад кори мара осон кардагиай, ҳами хел дар ҷонам дуромадагиай. рости гап сароси ма бошам болоша бо ҳами ягон узор мекунам, осонак тезда мешавам. баъд гирчам як круг ҳамихе бурдон глазура бинен гирдоша маҳкамак шуд. дигар ҳеҷ ҷо хеле ягон украшени дигар намекунам. дӯстони азиз, анами хел омадак. ин тортама барои як шинос, як дӯсти қадрдонам тӯҳфарои кардестам барои рӯзи зодрӯзаш. беҳтарин ширинӣ ки мехостанд ма тайёр кардам. сюрпризай ва ё намедонистанд, ногаҳонӣ ма торта роӣ кардам. дӯстони азиз, анами глазурай дӯстони азиз, кадоме ки подписчикои навай намедонанд, ай анами глазур ма харидорӣ кардам. шоколаднияй тамоми намудуш ҳастай, клубничный, малиновый, банановый, ананасовый ҳамаш ҳастай. ман шоколадный гирифтам. ҳама намудуш хушрӯвай. ана коробкачашда андохтам. торта роӣ кардестам. аҷоибот торти хушрӯомадаги оли питатса накарда иншолло бо тайёр мекунам. дӯстони азиз, барои хоҳиши подписчикои азизи ма як намуд салат тайёр кардестам. салати ягон хел идеални тайёр кунем гуфтанд. ман хостам анами салата кунам ки барое ки дар канали ма салате ки нестай, ман мехоҳам ҳамун намудҳои навинкара кунам. ҳам осон, ҳам болаззат, ҳам вақти одама намегирад, кам харҷ. иқа вақта намегирад ки ҷӯшондана кунем ҳар як чизи вая. ба мо лозимай 2 дона тухм, каме намак ҳамроҳ мекунем. анами хел аралаш мекунем. дар сковородкаи бе руған анамхел сковородкара таспондем. анамхел ранги блинчи ду тарафша мепазем. аз мобайн ба корча тақсим мекунем, мебурем. баъд анамхел майда када реза мекунем. беҳад салати хушхӯри болаззат. калбасаш ҳатман калбасаи копчёни бошад. ин рецепта ҳамихелай. яка аз ҳама ҳами салати осон тайёр кунай ва лаззаташ беҳад нағзай. дӯстони азиз, камтар омӯзом гирифтагиай, мазам нашудай, ами гриппо шудем, кӯдакорам ҳамамон касал шудем. ай лечени кадестем, укол гирифтагем. бо хостам ки анами хел видеоҳоро барои шумо пешкаш кунам. тез шумо дастгирӣ кунед, лайка фаромӯш накунед, обуна нашудагиё обуна шавед, то ки аз видеоҳои мо бохабар бошед. комментариёда фикрҳои худтона нависен. оиди ҳамин видео чӣ фикру ақидае дорен нависен. ҳамеша мо бо шумоем. худованд нигаҳбон боша ҳар як дӯстони мана, дар куҷое набошен. беморонро шифои комил тия худованди меҳрубон. ҳар мушкилӣ дорем, мушкиломона бартараф кунад то наворҳои оянда.